салому дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо ҳаводорони барномаҳои комментшо. дар ин лаҳзаву соат нашри 28-уми барномаи худро пешниҳоди шумо карда истодем. то ҳол ба нафақа нарафтаем, барои ҳамин ҳолу касе моро эваз накардаасту ман боз ҳамон Неъмат Салимзода ҳастам, ки дар ин барнома ба шумо оид ба хабарҳои шоу-бизнес, шабакаҳои иҷтимоӣ ва дигар мавзӯъҳои ҷолибро иттилоъ медиҳам. мо аз обуначиёни худ дар Инстаграму, Фейсбук ва Ютуб сипосгузорем, ки барномаҳои моро тоқат карда тамошо мекунанд ва албатта лайк ҳам мегузоранд. пас биёед шумо ҳам дар қатори онҳо моро дастгирӣ намоед, то илҳом бигирему боз ҳам барномаҳои ҷолибро пешкаши шумо кунем. никнеймҳои ҳамаи саҳифаҳои мо дар зери экран ҳаст. марҳамат мурур намоед ва мо бошад барномаи имрӯзаро шурӯъ мекунем. шояд шумо ҳам ин наворо дида бошед, ки сарояндаи амрикоӣ дар яке аз барномаҳои консертиаш микрофонашро ба тарафи мухлисе, ки ӯро об пошидааст, ҳаво медиҳад. надидаед? пас биёед як маротиба мебинему баъдан онро шарҳ медиҳем. ин барномаи консертӣ дар Лас-Вегас доир шуда буд ва баъд аз ин ҳодиса дар миёни тӯдаи одамон яке аз кормандони ширкати продюсерӣ ин микрофонро ёфта дар музояда гузоштааст. нархи ибтидоии микрофонро $500 таъин карданд, вале дар чанд соат нархи он ба $25,000 расид. давоми як ҳафта 120 ариза барои харидани онро қабул карданду ниҳоятан микрофонро бо арзиши $99,000 фурӯхтанд. ба иттилои расонаҳо маблағи он ба ду ташкилоти хайриявӣ тақсим шудааст. агар ба ҳодисаҳои ҳамла ба сарояндагон аз тарафи мухлисонашон назар кунем, вақтҳои охир ин гуна манзара бештар ба чашм мерасад. аз як тараф фикр мекунам, ки шояд баъзе аз мухлисон, ки пул харҷ карда билет харида ба консерт меоянд, аз тарзи хондани сароянда қонеъ намешаванд ё ҳатто асабӣ шуда ба ӯ ҳамла мекунанд. лекин инҷо як сирри дигаре ҳам ҳаст. баъзеҳо мехоҳанд бо ин кори ғайричашмдошташон мавриди таваҷҷӯҳи омма қарор бигиранд. барои мисол, соли 2019 ҳангоми рақобати Тоттенхем ва Ливерпул дар бозии финалии Лигаи Чемпионҳо духтари 22-солаи нимбараҳна ба миёни майдон баромад. ин блогер зуд аз майдон берун шуд, вале гап сари он, ки вай барои ин кори худ дар як шабонарӯз обуначиёни инстаграмашро аз 300,000 то ба беш аз 2 миллион расонид. ҳамла ба сарояндагон мисле ки ба ҳукми анъана даромадааст. масалан, Гарри Стайлз барномаи консертиашро дар Австралия баргузор кард, ки яке аз мухлисонаш ба сӯи ӯ ҳам ашёи номаълумеро партофт. баъд аз зарба сароянда чанд лаҳза бехуд шуд. ё сарояндаи дигар Дрейк дар Чикаго ҳангоми тури консертии худ бо телефони мобилӣ зарба хӯрд. ҳарчанд дар аввал тарсид, вале сурудхониашро идома дод. ба бечора Ава Макс ҳам як мухлисаш, намедонам аз рӯи самимият буд ё кадом ғаразе, ба рӯяш як зарба задааст. сароянда кӯшиш мекунад сурудро қатъ карда саҳнаро тарк намояд. баъд аз чанде Ава дар Твиттер навишт, ки ин зарбаи сахтро дар қисмати чашмаш хӯрдааст ва ҷароҳат низ бардоштааст. зарба ба Ава Макс чанд рӯз баъд аз он сар зад, ки Биби Рексро ҳам бо телефон захмӣ карданд.
ба ин сароянда чунон мезананд ки бечора ба зону менишинад ва ҳатто аз толор ба беморхона интиқол меёбад. ба гуфтаи табибон ӯ аз болои чашм зарба хӯрдасту ҳатто ҷои захмро духтаанд. гумонбари ҳодиса низ аз тарафи полис дастгир шудааст. баъд аз ин сароянда то ҳол дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо нашудааст. ҳамин тавр дӯстон, ҳолатҳои ҳамла ба сарояндагон дар танҳо нимсолаи аввали соли 2023 қариб ба 10 маротиба мерасад, вале ҳоло то охири сол барномаҳои консертӣ зиёд дар нақша аст. лекин муомилаи мухлисон агар чунин бошад, ман бовар дорам ки сарояндагон аз барномаҳои консертии худ даст намекашанд, чун манбаи даромади онҳо аст. аммо варианти дуюмро ки аллакай дар амал ҷорӣ шудааст истифода мекунанд. медонед ин чи аст? ҳоло дар Кореяи Ҷанубӣ барномаҳои консертӣ бидуни сарояндагон доир шуда истодааст. ба ҷои онҳо қаҳрамонҳои тасвирӣ дар шакли 3D барои саҳна мебароянд. баъд аз ин дигар ҳатто консертҳои зиндаро низ зинда дида наметавонем. агар ду мард нишинаду як нафарашон даҳонаш тасвида ба гап дарояд, ҳамроҳаш ки безор мешавад мегӯяд: мисли занҳо ин қадар гап назан. лекин ҳоло занҳо даъво доранд ки баръакс мардҳои имрӯза аз онҳо бештар гап мезананд. воқеан мардҳо ҳамеша аз сергапии занҳо шикоят мекунанд, вале на ҳамаи бонувон ба ин андеша розӣ ҳастанд. лекин як тадқиқот нишон дод ки дар ин масъала ҳам мардҳо ва ҳам занҳо гунаҳгоранд. масалан, равоншиносони ҷаҳон пас аз як таҳқиқоти психологӣ ба ин натиҷа расиданд ки мардҳо зимни гуфтугӯи ҳаррӯза тахминан 14 000 ва занҳо 26 000 калимаро истифода мебаранд. пас аз пурсиш аз занҳо дар мавриди он ки чаро қариб 2 баробар нисбат ба мардҳо гап мезананд, чунин посух гирифтаанд: ба мардҳо барои фаҳмондани масъалае бояд 10 бор ба 10 шеваву тарз онро такрор намудан лозим меояд. яъне маълум мешавад ки маҳз мардҳо бонувонро ба бисёр гап задан водор мекунанд. ҳамлагари бразилиягии ПСЖ Неймар фаъолияти худро дар Арабистони Саудӣ идома медиҳад. ин бозингари маъруф аллакай бо тими Ал-Ҳилоли Саудӣ шартнома бастааст. ба иттилои манба, Неймар бо бошгоҳи Арабистони Саудӣ шартномаи 2+1 ба имзо расонидааст, яъне шартнома барои 2 сол бо эҳтимоли тамдиди як мавсими дигар аст. ҳамлагари бразилиягӣ дар Ал-Ҳилол дар як мавсим 100 миллион евро маош мегирад. ёдовар мешавем ки Неймари 31 сола бо ПСЖ то моҳи июни соли 2025 шартнома бастааст. дар мавсими гузашта ҳамлагар 29 бозӣ карда ба задани 18 гол ва 17 партоби головар даст ёфта буд. қаблан тими Саудӣ омодаи харидани легионери маъруф Месси буд. омодагӣ нишон дод ки барояш 400 миллион доллар мепардозад, аммо нашуд. ҳатто агар зох каме қаҳқаҳ карда тавонад, мебинем ки телефонашро баръакс қапида дар наворбардорӣ мешаваду дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузорад. яъне ҳоло дар мо аз одам дида блогер зиёд шудааст. аммо то 1 июли соли 2023 дар Тоҷикистон 82 шахси ҳуқуқие ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба соҳибкорӣ ба сифати блогер машғул аст, ба қайд гирифта шудааст. дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2022 теъдоди блогерон ба миқдори 49 нафар зиёд шудааст. гуфта мешавад ки даромади блогерҳо дар нимсолаи аввали соли равон 10 миллион сомонӣ ҳудуди 918 000 долларро ташкил дод. яъне ба ҳисоби миёна ҳар яки онҳо дар моҳ беш аз 25 000 сомонӣ аз фаъолияти блогерӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ фоида ба даст овардаанд. аз ҳисоби ин даромад ба бюҷети кишвар 1.2 миллион сомонӣ 110 000 доллар ворид шудааст. мувофиқи қонунгузорӣ нави андоз ҳамаи шахсони дорои даромад бояд андоз аз даромад пардохт намоянд. шахсоне ки ба кори душвори ҷисмонӣ пул кор мекунанд, андоз пардохт мекунанд. блогерон ки ба кори осон ҳатто зиёдтар аз онҳо маблағ ба даст меоранд, бояд андоз пардохт намоянд, гуфтааст як корманди кумитаи андоз.
امسال 3580 نفر از تاجیکستان غالب لاتاری گرین کارت شدند. سال گذشته 2485 نفر تاجیکستانی در آن غالب آمده بودند. اما تنها برد لاتاری کفالت نمی‌دهد که غالبان برای گرفتن روادید به ایالات متحده امکانیت پیدا کنند. مثلا از 2122 نفر تاجیکستانی که سال 2021 غالب گرین کارت شده بودند، تنها 711 نفرشان قبول شده صاحب روادید گردیدند. در مجموع در تیر ماه سال گذشته از تمام جهان برای گرفتن گرین کارت بیش از 22 میلیون درخواست پیشنهاد شده است. 143,000 نفر با شمول زن و فرزندان غالب شدند. در قرقیزستان 4,500 نفر، در قزاقستان 2,700 و در ترکمنستان 1,300 نفر برنده این لاتاری شدند. تقریبا 4,300 شهروند اوکراین نیز حقوق به دست آوردن گرین کارت را پیدا کردند. از روسیه 55,000 نفر برنده لاتاری گرین کارت شدند. روز 17 август چند کلیپ موسیقی Light of My Life را پیشکش کرد. این ترک از اولین مینی آلبوم ژاپنی او پالاریس است که خود همان روز نشر شد. آلبوم در مجموع 6 ترک دارد. اینک هواداران هنرمند در یوتیوب می نویسند که چند در همه ژانر و در همه زبان خوب می سراید و این آلبوم تازه را خوش قبول کردند. تماشابینان عزیز، این بود چند خبری که ما در نشر 28می برنامه کامنت شو منظور شما گردانیدیم. ما را در شبکه‌های اجتماعی و در یوتیوب پیگیری نمایید. ما در برنامه آینده‌مان باز خبرهای جالب را نیز آماده می‌کنیم. برای همین تا برنامه‌های بعدی خیر.